ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Domti J. Айни замон дар 103 микрорайон қарор дорем. Аз ин тарафи фабрикаи ширин ва доми Сиерион ва дар ин тараф бошад 82 микрорайон ва Саудат. Хонаи фурӯши имрӯзамон дар 8 ошонаи мана ҳамин бинои 10 ошонага ҷойгир аст. Бисёр бад гап намезанем, рафтем. Хонаи фурӯши имрӯзамон 5 хонага мебошад бо масоҳати 132 метри квадрати. Хона бо ҳама чизу чорааш фурӯхта мешавад. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед. Баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. Марҳамат, шурӯъ мекунем. Дар ин ҷо 2 ҳуҷраи истиқоматӣ, дар ин ҷо бошад 3 ҳуҷра меҳмонхона ва дар он ҷо ошхона ва ин 4 ҳуҷраи истиқоматӣ, ҳоҷатхона ва ҳамом 5 ҳуҷра. Аз 4 ҳуҷра шурӯъ мекунем. ҳуҷраи хоб мебошад дӯстони азиз, яъне спални. Дар хона камера ҳаст, 2 кондитсионер, 2 термекс. Хона боз тёпли поло ҳам дорад. Чӣ хеле ки гуфтем, бо ҳамаи чизу чорааш. Мана ҳамин гуна манзараи зебо мебошад. Рост тарафи парчама нигоҳ мекунад. дар ин ҷо ҳоҷатхона ва ҳамом. хона 2 ҳоҷатхона ва ҳамом дорад. Бо барқ ва обам таъмин аст. чӣ хеле ки дидед, фишори об баланд мебошад. ин 2 ҳуҷраи истиқоматӣ, ҳуҷраи хоб мебошад. дар ин ҷо 3 ҳуҷра ва ин бошад дари ҳуҷраи кӯдакона, яъне 4 ҳуҷра. ва дар ин ҷо 2 ҳоҷатхона ва ҳамом. мегузарем ба меҳмонхона ва ошхона. хона дар минтақаи бениҳоят хуб ҷойгир аст дӯстони азиз. 103 микрорайон, ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор доранд. мактабҳо, садикҳо, масҷидҳо, бо транспортам умуман мушкил нест. мана ҳамин дӯстони азиз 5 ҳуҷра, яъне меҳмонхона мебошад. ва дар ин ҷо бошад ошхона. 5 хонага бо масоҳати 132 метри квадратӣ дар 8 ошонаи бинои новостройка. худи бино аз 10 ошона иборат аст. хона бо ҳама чизу чорааш фурӯхта мешавад. мехаред, медурену зиндагӣ мекунед. нархи хона бошад $110,000, 1,210,000 сомонӣ боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. рақамҳое ки охирашон 7182 мебошанд. ватсап доранд. аз номи канали Domti J барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад, омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 145515 танҳо дар ватсап ё ин ки имо муроҷиат кунед. то боздид, барори кор. худо нигаҳбон.